ҳамада салом алейкум дӯстон, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва бо шумо ҳастам ман муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Видеои имрӯза мувофиқи графикаи видеои имрӯза нест, лекин муҳимай. Аниқтараш фаврие ки ҳам дар новостиҳо дохил мешава, ҳам дар хайрия, ҳам мутаассифона дар ҳаёти муҳоҷир, лекин дар ҳаёти муҳоҷир ҳамун тарафе ки ҳаёти муҳоҷир яъне ки мекушанша муҳоҷира. Я ҳамида хуй наметен я боре чикинем я бор дига я бор один секунд можно пожалуйста. Видеоро дӯстон ма даҷа порча нишон дагем, лекин пураш бебридан дар Telegram канал партофтагиай. Ссилкаи Telegram дар якум комментарияй. Агар ки лозим боша метавонед бибинен, дар ҳамун ҷам карташам мондагем дар ҳамун видеои Telegram дагем. майли додарҷон, ҳамин дар амони худо парвардигор шуморо инсоф сабр тоқат бития бародари азиз. ҳамин бачара майли я дастгирӣ кинен, рӯӣ кинен, ҳам падаронатон бачатон гузаргӯ. ва хеле ки аз номи видео диден тоҷика барои чӣ хотире ки дар инҷа миллатчигӣ кардан дар кор нестай, чунки чунин шахсҳо дар ҳама миллат ҳастай, чунин воқеаҳо дар ҳама миллат мешавад, лекин барои он хотире ки шумо шахсе ки ин корро кардагиай мувофиқи маълумотҳое ки ман то инчина ба даст овардам, шахсе ки ин корро кардагиай ва дар розыск қарор дора Шерназаров Икром номаш. Шерназаров Икром. Ба ёд бигирен ира ва гӯш мекунем давоми видеоро ки чӣ гап шудагиай. Дар ин видео бародаро ягон хел реклама намешавад. Ин видео танҳо ҳадафша ме ки ин шахса кӯмак кунем то ки ира ба Тоҷикистон роӣ кунад, ба хотири оне ки дар инҷа ҷиноят рух додагиай ва ҳоло ҷасад дар морг қарор дорад ки экспертиза просто так ҷавоб наметиҳанд ва дар Тоҷикистон боша падараш кирия доранд ки кай фарзандша мегурона. гуноҳ дошта бошад бача, ман мегум хай гуноҳ дошта ягон ҳаққи мардум хур мешид я чӣ мешид майла барои худуш гаштаги одам бача такзак мезанам, бача метро топлистон бупурсам, бача чӣ хел бача буд бугу бурад бачаҳо бупурс мега. худованд сабри ҷамили такахта ба даст бигӣ. хоб оғоз мекунем бардор, яъне ки чӣ гап шудагиай. Чӣ хеле гуфтем номи қотил аллакай шумо медонен. худи одамиро ки куштагиян, яъне ки Раҳматӣ Меҳроҷиддин ном дорад. Соли таваллудаш хато накунам 94 ёки 95 гуфтан. ҷои истиқомат Абдураҳмони Ҷомӣ, ҷамоати Ифтихор, кӯчаи Навобод. вазъи оилавиш оиладорай, соҳиби як фарзандай. Номи падараш акай Бобоҷон. ҳоло бародаро шумо ма дар рафте ки суҳбат кардан мегирем, шумо порчаҳои видеоро ма дар каналро мемонам мебинем. Шумо суҳбат кардем қатъи ин бародаре ки қатъи мо алоқа баромада ки ин бародар ягон одами наздики ин намешавад, танҳо ҳамсояшонай, мисол мешиносанд, медонанд шунагаришон аз ҳамин аҳвол, аз ҳамин ҳолат бохабар ҳастай. Лаба, салом алейкум. Салом алейкум бародар, сози хубӣ? Сози тинҷи паланҷон, саломати хубай. Шукри Худо. Риён кану видеома ёки ҳама хеле удобнатай чӣ хеле? Ака ҳама хеле хубтар ака акаҷон. Бале, боша хубтар. Ана мегум барои дар барнома кардан агар имкон боша чӣ иҷозат ҳаст запис кардани садод? Фарқ надора акаҷон, ягон проблема нест ака. Масалан барои баррасӣ кардани маълумот ҳолде чӣ хеле ки видео партофтагӣ ҳеҷ маълум нестайда, барои ҳам мегум хубтар бо чӣ хеле? Ака маълумот ча акаҷон метавам ки ҳами хай дар ҳамин бозор дута ҳамсояанд. И бача ай Абдураҳмони Ҷомӣ ай Кӯйбеш ай Навбод ай ака. Навбод гуфтани ҷой ака. И бачаак таксӣ мегашт, фаҳмиди ака, ҳамсоя ай. Таксӣ мегашт. ӯ бачае ки корчазадагӣ ҳам ҳамсоя ай, фаҳмиди? Ҳар душ гапошон мегреза. ҳамин разбор мешаванд, ду корча мезана, мегреза, метарса, мегреза ака. Мегреза, мея бозори футситада мега ки кароча ҳамхали кор шидаги ай. Ҳамхали кор шида меоянд ки уже труп ховахи. Сабаби вайшон чи аст? Номаълум ай? Чӣ ба чӣ хеле? Сабабшон амо ягон гапошон мегреза я пешкиам меган мақсад ҳам камтар муноқиша будайда хад амо. И мада нақл кард ки ҳолати аҳвол чӣ гуна. Ва бародаро ҳамеша фикр накунед ки як мурдаи тоҷик дар кӯча мемона ё ки як мурда бесоҳиб мемона. Ҳеҷ вақт мурда бесоҳиб намемона. Мурдаҳоро ки ягон маблағ, ягон кӯмак, ягон чӣ мешава, мардум мекунад. Мардум блогеро фақат чӣ кор мекунад? Блогеро фақат ҳамин меброяд
معرفی میکنه، تمام معرفی میکنه کی همه خیلی کار شدگی گفته دالش уже خلق میکنه. بله برادرو کارتاشون موندگی در بالای اکران کارتایی که کارت همه برادری هست که ما خاطرش صحبت کردیم و وضعیت در ما فهموند به خاطری که کارت این آدم ما مونیم، یعنی که این آدم باید که وابسته باشه در همین کارا باید پیش بره و برای وابسته بدن برای دویر در این آدم بدن ما باید اجازت از صاحب جسد بگیریم. لیکن صاحب مرده پدر این رحمتی در تاجیکستان قرار داره که این برادر زنگش زد در تاجیکستان اجازت گرفت، نو بعد ای باید میدونن که کارهای ما چقدر کنجکاوه. با ما آدم خدمت زنگ زدم که باور که گرام سوختوسه که بخدو دستای پاتسان اوزی ما چی میکنم برای جان؟ اوزی ما ایرا ما بگم تا همیشه اوزی یا برای همیشه در گلوسامون نمشه همین گب مونده با این در برای سرازو های پای کار شوه. Короче, нигоҳ кун браҷон, рақамҳое ки рӯй кардам та и ака ном дора, акаи бобоҷон. Ин ҳамин видеое ки дар поён дидӣ, писари гузаштагия як одам дига киштагияша дар Москва, дар Food City, ҷое ки ма уҷара ма ба мисли 5 панҷа медонам, дар уҷо магазин доштам. Мосленген дай поршидаги. Оли ҳамин бес ҳама бобоҷонаш шудаш дар фурната мира. Не. Гӯш ин ма меҷа гуфтам. Короче, нигоҳ кун браҷон. Хоз зангш мезанӣ, номи ҳамин рақамҳое ки рӯй кардам та, номи падари ҳамин одами гузаштагиай, номаш акаи бобоҷон ва мегӯӣ ки Муҳаммад Исо ҳамчун намояндае ки ҳамин кори шуморо пеш мебара, шумо ҳамро подтвердид мекунед. Агар бояд боб га, яъне ки одамеро ки ҳозир ман қатиш гап задастам, ба дигар линии дар Telegram гап задастам, вобастагӣ дора бо ҳамин ҷасада бурдан ва ман бояд ира видео кунам, номери карташа монам, падараш хати гап задагиян, карташа падараш гуфтагия ки чӣ кунам. ҳамин бачае ки ман қатиш гап задастам, ҳамин бача Муҳаммад Исо ном дора. ҳаминро гуфтагия ки картаи хитамон ҳамин кора масуда давира мекунам, иҷа як додар дошта, додараш майдаак будай. В общем задача айта чия? ҳозир зангш биза, ҳозир и WhatsApp дора, номери Россияне ки WhatsApp дора, ӯ марда худаш дар Тоҷикистонае. ҳамдарди табирасон бугӯ ки ман ҳамин хеле блогер, қатиш Муҳаммад Исо, қати ҳамин блогер Муҳаммад Шарипов Муҳаммад Исо занг задаги гап задагия ва гуфтагия ки ҳамчун намоянда барои ҳамин кора бурдан шумо ба ҳамон бовар кардагӣ ва иҷозат дагин карташа бумона. ҳамин кора шумо тасдиқ мекунед ва тасдиқ куна ҳам худшам тасдиқ кунад. Писари мулоимон бугӯ. Писари мулоимон. Бачаи муло Маҳмадшо, бачаи муло Маҳмадшо. Хуб. В общем, нигоҳ кун браҷон, нехай зангш буза, ҳатман видео қади занг бузаша барои ман бодо, мақсад ҳам подтвердид кун ки ҳамин одама мешиноса, ҳамин дар бораи ҳамин гузаштагӣ дарак дора браҷон, як кори хайре. Насиб бошад, фақат бояд ира видео кунем, бо ягон даст ягон мурдахри дига дар назар нагиред, пилат ҳозир ҳамин одамо. Ака чанд одам ҳозир мада навистоса ки видеора мада парто. Хоб, ман шогирда гуфтам ҳозир, ана мебинамшон. То ки тасдиқ кунам гуфтаҳои ин бародарам. яъне ки ҳамаша мо гирифтаги ин бародаро ҳамаш ҳастай, ма фрагментоша мисол қисман мемонам. бобоҷон ака хато накардам. Не, туғри айо, ви чӣ гапе ҷон? Тинҷа ака охи саломатӣ хубай, коро созай? раҳмат ҷонум, раҳмат. хай ака ҳамдардимона қабул кун. ма як ёрдамчиёи блогер SM Шариповам ака на омада занг зад, гуфт ки ҳами акара занг бизан, видеовизов қатиш гап зан, бугӯ ки ҳами акаи Муҳаммад Исо гуфт, ба фикрам хато накунам, ҳами одама барои равон кардани мисол амо фарзандтон иҷозат метам, мақсад подтвердид мекунам, мешиноса, бовар мекунам, медонаш ки мо мақсад паго саҳар насиб бошад видео мекунам, гуфтам ҳамин масъалада. В общем подтверждени шумо дар коре ки розиен ҳами акаи Муҳаммад Исо ба гардан гирифтагӣ охи? майли додарҷон, ҳамин дар амони худо парвардигор шуморо инсоф сабр тоқат бития бародари азиз. ҳамин бачара майли я дастгирӣ кунин, рӯӣ кунин, ҳам падаронатон ки шумо бинен шинос шавен. есишто дар дигар ҳолатҳо ма записҳоро ҳамаро пурра дорам ки мо қадии одам баромад, алоқа кард, баъдан аз падараш иҷозат гирифта, иҷозат дода киша ки ҳамин одам корро пеш бара, картаи ҳамиро мемонем бародаро ва баъди чӣ бо мо падараш хати занг задем, падараш хати ҳам суҳбат кардем, хеле ҳам падараш хай мемонам
порчаи суҳбатҳои падарша. بچه‌تون بودن میکنم چقدر دیزابیان کشتیم ака зиндагие чикор кунем иншолло ки охират обод گناه باشه اون بچه من میگم خیلی گناه داشته یکون حق مردم خور میشید یا چی میشید مایلاییم برای خودش گشتگی اونم من بچه تکزر میزنم بچه مترو توپلیستان بپرسم بچه چه خیلی بچه بود بگو برای بچه ها بپرس میگه خداوند صبر جمیل بتاکه خطا به دست بگی چیکار میکنیم в общем акай маҳаммадисо ба кала гирифтагиай шумо розия накан مایل جونم مایل همون بچه اگه مایل خزان زد همون بچه چکنان مایل جونم برا یا دستگیری کنین نظر جون روی کنین بچه ما хоб акаҷон шуд саломат бошӣ чизе дар кор шид ягон чизи пурсиданӣ ягон чизи важне бо ман хидом шумода алоқа мекунам ака агар мақсад случай чиво ба ҳамо хиди блогерами акай муҳаммад шарипов ягон чӣ гуфтанӣ шиден ягон масъаларо пурсиданӣ шиден в общем чизе ки гуфтанӣ шиден ҳамин номеро да метавонӣ хидом да алоқа кунӣ ака овозам мешнавӣ ака овозам мешнавӣ ака овозот канда омаде сай ҳозир соз нашид ака кантар соз шида в общем ака мегум ҳамин масъала дар чизе ки пурсиданӣ бошен чӣ нофаҳмӣ бошад чизе ки гуфтанӣ бошен метавонед ҳамин номеро дар хидам дар любое время занг бизанед мақсад ман шуморо ҳамо акай муҳаммадро пайваст мекунем бо қатишон гап мезанем саломат бошӣ ака сабри ҷамил иншолло алоқа дам умро дароз шава парвардигор ҳамеша майли годар хоб ака саломат бошӣ дар амони худо жалкай бародаро жалка чӣ хеле ки мебинен бачаи ҷавонай фарзанд алакай сағира зан би шавҳар аз пушти як инами хел одам ки Шерназаров Икром ма намефаҳмамда бародаро як вақте ки ҷанг мешава одама хай биза як шапотия биза як мушт биза як шата хай на 10 мушт 10 шата но чӣ ба ту одама корд мезанӣ чӣ ба ту одама корд мезанӣ ва баъзе одама мегӯянд хай дар хотири асабӣ шидан ё ин ки дар хотире ки и ҳуҷумаш кардай ба маҷбур шидай задай не бародаро якумаш ки як корди калон задагиай ки сабаби марг шидагиай дуюмаш ки ду халай корда як тамне тасодуфӣ ё ин ки барои ҳифзи худ боша метавонӣ ки якта ё ки дар ягон пой дар ягон ҷои дигар ду корд дар бадан задагиай ки дар натиҷа сабаби марги ин ҷавон мешавад бале мо умедворем ки ра зудтар дастгир мекунанд биненда ҳаёт чӣ гуна бародаро як муноқиша як камтарчи одам нест мо дар иҷа гап задестем дар бораи кӯмакаш дар оҷа боша падараш киристестай оилаш ман намедонам дар чӣ ҳолат қарор дора аллоҳ сабршон тия ва аллоҳ ин бародара раҳмат кунад ва ҷоша ҷаннат бигардонад бародаро дар ҳаққаш дуогӯ бошен картара ма дар болои экран мондагиам ба хотири ҷиноят будани ин кор экспертиза мисол хеле ҳамсахирӣ мекунанд чӣ мекунанд мурдара просто так дода наметавонанд яъне ки мурдара бояд бития нохитон медоненда кашокаш мешава ба хотири ҷиноят ба хотире ки одам дар роз қарор дора ҳичам карда натонен дар ҳаққаш дуогӯ бошен видео дар лайк монен дар ки ҷое ки ҳастем падилитса кунен дар сторисотон дар рафиқотон дар ягон сайт дошта бошен дар сайтотон то ки бо шумо сабаб шен ки як каси дигаам бо кӯмак мекуна инам хичам хайрай дар ин хел ҳолат ҳар яки мо шумо бародаро метавонем ки қарор бигирем ё ин ки ҳар як наздикои мо метавонанд ки қарор бигиранд ва тасаввур кунед хитонат ба ҷои наздикои ҳамин шахс монен ки дар кадом ҳолат қарор доранд бетараф набошен дӯсто чӣ гуфтанем дигар бетараф набошен сабр ба ҳама наздикош аллоҳ раҳмат кунад ҳамада хайр то видеоҳои оянда